бинандагони гиромӣ, ин лаҳза бахши фиреби назар аз барномаи субҳи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон манзури шумо гашта истодааст. Ва тавре ки шумо медонед, мо дар бахши фиреби назар ҳамеша наворҳоеро пешниҳод мекунем ки ҷолибу диққатҷалбкунандаанд. Инак таваҷҷӯҳ намоед ба бозии аввал дар бахши фиреби назар барои имрӯз. Навор наздик мешавад. Бори дигар ба такрор мегӯем ки бо диққат нигаред ва пас аз лаҳзаи муайян шумо тағйирот ва дигаргуниро дар навор бигӯед. Пулҳо дидед. шумо бояд таваҷҷӯҳи хеле амиқ дошта бошед барои муайян кардани тағйирот дар ин навор. акнун бигӯед ки чӣ дигар шуд ва чӣ тағйир ёфт. муайян карда натавонистед. мо шакли воқеии наворро ки чӣ гуна омода шудааст, инак манзури шумо мегардем ва пас аз он навори феълиро такроран нишон медиҳем. пӯшида нест ки таваҷҷӯҳи мо комилан ба пулҳо меравад, вале мо аҳамият намедиҳем ки наворҳое ки дар қафо буданд тағйир меёбанд ё не. тавре ки дида истодаед, мезҳои зери пул дигар мешаванд, ҳатто кӯлоҳи барандаи наворро низ тағйир медиҳанд. расмҳои худ мусавварҳои пушти кадр низ дигар шудан тағйир ёфтанд. акнун фаҳмидед ки дар навори пешниҳодшуда чӣ тағйирот ворид шудааст. мо наворро такроран нишон медиҳем ва пас аз такрори он шумо хоҳед донист ки чӣ тағйирот дар навори пешниҳодшуда ворид шудааст. инак бозие ки барои шумо пешниҳод мешавад бозии такрорӣ аст, вале он хеле шавқовар аст. ҳатто расмҳое ки дар пулҳо насб шудаанд дигаранд. дидед. акнун бубинед, албатта таваҷҷӯҳ ба пулҳо меравад. расмҳояшон тағйир ёфт. кӯлоҳ сиёҳ буд, зард шуд. наворҳои пушт дигар буданд ва дигар шуданд. инак бинандагони гиромӣ, бахши фиреби назар бошад идома дорад. мо ба шумо навори навбатиро пешниҳод менамоем. бо диққат бошед, хуб таваҷҷӯҳ намоед ва зеҳни худро хеле назм кор фармоед, чунки дар муайян кардани наворҳое ки дар бахши фиреби назар пешниҳод мешаванд шумо албатта мушкилӣ мекашед. инак бинандагони гиромӣ, навори дуюм, бо диққат таваҷҷӯҳ намоед. мо дар ин расмҳо ё худ мусавварҳо 5 тағйирот ворид мекунем ва шумо дар хотир гиред ки дар куҷои ин наворҳо тағйирот ворид мешавад. шурӯъ мекунем. 1 2 3 4 5. албатта шумо хуб дарк кардед ки чӣ тағйирот ва дар куҷои ин наворҳо ворид шуд. ҳамин тавр не? хеле осон буд. акнун шумо навори дигар ё худ расмҳо ё худ мусавварҳои дигарро тамошо кунед. вале мо тағйироте ки дар ин наворҳо пешниҳод менамоем аз пушти пардаи сиёҳ. шумо дар хотир гиред ки дар куҷои ин мусаввараҳо тағйирот ворид мешавад. 1 2 3 4 5 6 7. дар куҷои наворҳо тағйирот ворид шуд. албатта хеле муайян кардан мушкил аст, ҳамин тавр не? шумо дар воқеъ наметавонед ки муайян намоед, чунки зеҳни шумо ва таваҷҷӯҳи шумо ҳамаи аксҳо ё худ мусавварҳое ки дар навор пешниҳод шудаанд фаро гирифта наметавонад. акнун мо тағйироте ки аз пушти пардаи сиёҳ ворид намудем, пардаи сиёҳро мебардорем ва тағйиротро ворид месозем. 1 2 3 4 5 6 7. акнун шумо дидед ки дар куҷои наворҳо ва мусавварҳо тағйирот ворид шудааст. бинандагони гиромӣ, бахши фиреби назар ҳамеша ба он хотир пешниҳод мешавад ки зеҳни шумо божо бошад ва таваҷҷӯҳи шумо ҳамеша тавонад ки фаро гирад ашёҳо ва муҳити атрофро. ва дар ҳама ҳолат таваҷҷӯҳи шумо ягона аслиҳаест ки шуморо аз ҳама ҳолатҳои муҳит воқиф месозад. бахши фиреби назар ба поён расид. сарбаланду пирӯз бошед.